дар минтақаи Троицкий парки ноҳияи Истраи вилояти Москав саги ҷангии зоти Ротвейлер ба духтарчаи 11-сола ҳамла кард. ин ҳодиса шоми 22 август дар назди як дача рух дод. ротвейлери хашим ба духтари ман ҳамла кард. аз ҷои зиёди баданаш газид ки ба саломатиаш хатар дорад, аз ҷумла аз гарданаш газид. дар ҳоле ки худи падар дар кор буд, модар калони духтари осебдида дар бораи ҳамлаи саг аз дугонаҳои Настя хабардор шуд. духтарчаҳо омада ба тирезаи мо садо карданд. гуфтам чӣ гап шуда бошад. онҳо дар ҳоли тарс гуфтанд бо Настя чизе шуд. ҳамлаи саг замоне рух дод ки се духтари ноболиғ аз кӯчаҳои деҳа гаштугузор мекарданд. саг гӯё Саидро шикор мекард ки ногаҳон пайдо шуда ба як нафари онҳо ҳамла кард. садои кӯмакхоҳии духтарҳоро коргарон, муҳоҷирони тоҷик шунида ба ҷои ҳодиса шитофтанд. садои фарёдро шунидам, хеле баланд буд. ман бо ҳамкоронам ба даст бел гирифта ба он су давидем. мо 4 нафар будем. Дилшод Тоҳиров гуфт ки ин ҳодиса дар лаҳзаҳои чанд рух дод ва ӯ заррае ҳам фикр накарда ва натарсида амал мекард. агар ин шаҳрванди Тоҷикистон дар ин ҷо набуд, худо медонад ки оқибати ҳодиса чӣ мешуд. вақте кӯдаки дар замин афтодаро дидам, ман фақат фикр кардам ки бояд ба ӯ кӯмак кунем. ростӣ фақат дар бораи ҷони кӯдак фикр кардам. шумо ҳам фарзанд доред? худоро шукр, 6 фарзанд дорам. ба кӯмаки тифл соҳиби хонае ҳам шитофт ки Дилшоду ҳамватанони дигараш дар он ҷо кор мекарданд. яке ҳамон лаҳза роҳи хунгузари гардани духтарро басту дигаре дока мебаст. сеюми аз дасташ медошт ки аз ҳуш наравад. Дилшоду коргарон баъдан духтарчаро ба мошин савор карда 1.5 километр роҳро то сари роҳи калон бурданд ва дар он ҷо ба дасти ёрии таъҷилии пештар даъватшуда супурданд. падари Настя Роман мегӯяд ки намедонад чӣ гуна Дилшоду ҳамкоронашро барои наҷоти ҷони духтараш ташаккур кунад. сокинони деҳа ба Дилшод як сабад тӯҳфа бо маводи ғизо тақдим карданд. инчунин каме дертар як гӯсфанд ҳам ҳадия оварданд. ҳоло Дилшоду ҳамроҳонаш ба полиси Русия дар таҳқиқи ин ҳодиса ва ҳам ба ҷавобгарӣ кашидани соҳиби саги дарранда кӯмак мекунанд.